дохили ҷадидон қиссаи дарди Амридин ки ай кӯдакӣ ошиқш кард Динара ва то мулки ғариба бурдаш, лек да охир бегона гашт. 2015 сол пацанаки синфи 8 уже ошиқам уже да фикр уже бадрашкам 65 микрорайон мактаби 77 Амридин ба ном талаба неки аи мактаб рафт хонандаи 77 неки мактаби 78 да интизори як дилдоршам ранги посбонаш гаштам рӯзе набуд бошам дарсам мегрехтам ба ҳар баҳона ки ӯ бироя ай дарс провожат канам то хона дар лаби юрам ханда буд ҳар вақте ки дид мара ӯ духтараки рус буд хушруча буд як Динара меҳмонай мерава нағзаш наби гуфтан сад мара ты Тоҷикистонда мемонӣ ё мерава Самара бад девонаш меша ки ма девонаш будам ӯ ай ҳама наздикам буд гарчи бегонаш будам ҳатто чаш ба табассум нигоҳ мекард тарафам о чаш розия нерасидам ба як ҳадафам як рӯз беӯ рангеки як рӯз бенафас будам дар озодирам беӯ рангеки дар қафас будам пацанаки синфияш гапа калон кадак авлод да хонавода да фаҳмон қарор дора чи аҳвол да кӯдак будам неки хидма бари недонистам шуш бади рашкои ҳаромум шапалоқ да бари рӯш дили нозикаш хафа шидайма ба дура маҷбур шид ватан наздикам бишава ба ёду айма дур 6 моҳ гап намезад 6 моҳ дилма ғамо мекан 6 моҳ дунё торик буд 6 моҳ талх метофқан 6 моҳ бенафас будам ранги моҳӣ берун наёб 6 моҳ на дарси кора 6 моҳ на шабо хоб дили модар ба аҳволи масухт рафта фаҳмон шафа мондаш бачаи асабиш бадрашкаи оли ёша бо ҳама ранги аввала ханда дар лаби дасалак неки хирсандии доф дароз давом накардак тира мебарад самара тоқа мемони ту марам акрасчи густои мошин марам панҷам ҳунарай марам мерам ғарибӣ ки ба ту наздик бошам ту самарам москва лишби да қарибит бошам суҳбатҳои телефони шабои дарози маҳтоби рӯзои дарози кори шабо ба ёдад бехоби бадрафтори ю дигашид да байн мон бисёр ҷанг дили ошиқи ма да ай дурира мезад санг хулос бо гапо гирих ӯ дики ром намеша сага тарбия ки хуб меша леку ҳаром намеша бо ҷанга бо қаҳри кору рафтори ю раби гуфтам басай тоқат ки ту марди Амридин иси карантин рӯзои қин рӯзои вазвин ӯ ҳар рӯз проблема дора дар киса намондай ти қарздор ай ҳама кентом неки ю намефаҳмид ӯ уже ӯ дихта набуд полни кӯчагиву кайфӣ маи ғариб да иш сӯхтам ба ҳами саргузашт болои сӯхтан намако падар ай дунё гузашт рафта натонистам ватан ҳамаи раҳо маҳкам шаҳри мардум канҷи хона мара мехӯра ғам баъд яке занг зад Динара гуфтам фаҳми дарди мара салом алек аввол пирсӣ баён кардам дарди мада баъди суҳбати ду рӯза бо ӯ да сум дар корай ман фаҳмидам ки ӯ да ман не фақат сум дар корай удалид кардам номроша дига дил хунук шидам самара пешаш рафтам омадӣ да нишидам чанд соат да таги хонаш неки набромад берун баъдо чашхона фарёд кард ишқ мекунад беру рафтам ӯ хича дар ва нақлф кард набромад пешам номус корча задестай даи ҷигари решам телефона бурор занг зад алло чаҷон келин та хидат биёв скоро миём Тоҷикистон.